салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо ба мо мотиватсия медиҳад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро зуд аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. яке аз варзишгарони машҳури ҷумҳурӣ Муҳаммад Наимов бо рекорди 51 тамрини худро барои камарбанди бои навбатии худ дар зали Elation Fighting Team бо варзишгари амрикоӣ ҷанговари Bellator Тайван Клэкстоун ки рекордаш 11-2 аст, дар Колорадо давом дода истодааст. бояд қайд намоем ки варзишгари мо Муҳаммад Наимов барои камарбанди созмони Titan FC зидди варзишгари Гаити Оливей Мурад рекордаш 4-0 дар вазни нимсабук 13 феврал дар Майами муҳориба хоҳад кард. мо бошад ба варзишгари тоҷик Муҳаммад Наимов омодагии хубро орзу мекунем. агар роҳбарияти UFC гӯяд ки Конор дар муборизаи навбатӣ барои унвони қаҳрамонӣ мубориза хоҳад бурд, пас онҳо аблаҳ ҳастанд. бо ӯ ҳамеша ва ҳатто то ҳол ба таври махсус муносибат мекунанд. муҳориба бо паре барои ӯ ташкил карданд ва ӯ бояд пирӯз мешуд. агар ба Конор боз мубориза барои унвони қаҳрамонӣ пешниҳод кунанд, пас ман дар бораи тарки UFC фикр мекунам ва дигар ҳеҷ гоҳ дар ин созмон мубориза нахоҳам кард. ин ҳатто бемаънӣ садо медиҳад. вай ҳоло дар зинаи шашуми вай ҳоло дар рейтинг дар зинаи шашум қарор дорад ва дар тӯли тамоми фаъолияташ танҳо дар сабқати сабук ғолиб омадааст. инчунин ҳамавақт Макгрегор рақибонашро интихоб мекунад. ман ҳамеша мегуфтам ки омодаам бо ӯ ҷанг кунам, аммо ҳоло ин ба ман дар кор нест ва бале ӯ намехоҳад бо ман муҳориба кунад. Ҷастин Гейҷи. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр то видеоҳои навбатӣ.